ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дом чунин хонаҳо, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, ҳам хеле чизо барои фурӯшӣ бошад, маҳрамат суратша дар WhatsApp экранбада рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аз киҷо хона рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми навори хонаҳои фурӯшӣ. хуб, хонаҳои фурӯшӣ ҳаст аз шаҳри Душанбе, хонаҳои заминӣ дӯстони азиз ҳаст, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Исор, шаҳри Торсуза дӯстони азиз, территорияи Кӯлоб аст, территорияи Восех, Хуросон, Фархош, шаҳри Бухтар ва шаҳри Исор ва дигар тарафҳо аст. Ва аз шаҳри Душанбе якхонага, духонага квартира аз территорияи шаҳри Бухтар ва аз дигар тарафҳо ҳам якхонага, духонага ҳаст. Обшим заминам аст ва хонам ва квартира. Обшим навори хуб аст, хонаҳои хеле арзон аст. кадоме ки мақсад ки мисол мехоҳад харидан, навора то охираш тамошо кунад. ва боз ҳам мегӯям шахсоне ки ҳамхари хона, замин, квартира дорем, барои реклама кардан дар рақамҳои WhatsApp рӯй кунем, мо рекламада мегузорем. хоб дӯстон, аз имрӯза курс бошад 109 сомонӣ аст. ҳамин хел хоб бошад, навора сар мекунем, марамат мегзарем ба қисми навори фурӯш. фақат ин қара ки секрети апа мавҷудара мегум дар 21 рӯз 8-9 ойлик мегира. ёли нимшай зиёда ай 2-3 шогирд тайёр кардагиай апа мавҷудара ҳама мешиносан. дар муддати хеле ҳам кӯтоҳ звания баланд ва даст овардак. яке аз наставникҳои беҳтарини моай регистрация бепул гулхаракҳои хушрум ширпулӣ мегирем, ойлик мегирем, бонус мегирем, путевка ба чанд давлатҳо бо падаркаҳото мета. кадоме дар команда апа мавҷуда хуш мешавад, пушаймон намешавад, барои ки беҳад инсони хуб на ҳар директор шуморо ба зинаҳои баланд бурда мерасонад. номери телефон WhatsApp шумо мемонам. бинависем ки мо аз номи апай София мехоҳем дар командаи шумо регистрация шем. марҳамати савол дорем, ба апа мавҷуда ҷо муроҷиат кунед. иншалло фақат хоҳиш ба кор, хоҳиш дошта бошен, шустрак бошен, соҳиби ҳамаи чӣ мешин. ҳозир бихезен айҳозира кора сар кунем. муваффақият барои ҳама. мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар милкабинат кӯчаи ғалаба дӯстони азиз. шаҳри Ваҳдат дар милкабинат кӯчаи ғалаба, ҷои беҳтарин. гидаш полни худ маҳкам. 4 сотиқ замин масоат дорад дӯстони азиз ки об свет дорад. гидаш полни худ маҳкам. 4 гид атрофаш яъне ки маҳкам аст. мақсад ки ҷои зур аст. мағоза хали чизои лозимӣ, мактаб ҳама чи дури бад нестанд, ҷои хубае. хоб сумшо мегӯяд 170,000 сомонӣ аст. мегӯяд сирочинаи бо мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд барои конкретна харидоро мешавад. хоб замини ҳамвор барои хона кардан ҷои муносиб беҳтарин, нархаш мегӯяд 170 боз муомила мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои расияи прамои рақамҳои соҳибшон кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. шахсоне ки аз территорияи шаҳри Ваҳдат аз ҷои соз на замин хустен, мақсад ҷои ободӣ гуфтен, на ҷои ободӣ шаҳри Ваҳдат, милкабинат кӯчаи ғалаба. марамат 4 сотиқ замини ҳамвор. об светаш ҳаст, метавонӣ хоната бардорӣ. хоб марамат шахсоне ки мехарин, ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ хоҳен агар фаҳмида, дар рақамҳошон занг занед, фаҳмода метавонед. марамат дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания Якаи Парвиза. яка таҷрибаи 10-солаи 12-солаи корӣ доранд ки шуморо аз территорияи Москва, аз территорияи метроҳо ёки аэропорт қабул карда ба самти Қазоқистон бурда меёранд. мошиношон мошинои комфортни аст. 3 намуд марка мошин доранд, кадомеша худтон интихоб кунед. ва инчунин забони узбекиро медонанд, забони урусиро, забони тоҷикиро ҳамаша медонанд. ва инчунин ягон агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, бо кӯмаки худшона мерасанд. мошиношон мошинои комфортни дӯстони азиз. агар шумо айноми кадали мо гап бизанед, бо ба шумо ягон скидка ва арзон мекунанд. ҳар рақамошро кор мегирад, ҳар дашта WhatsApp дар шахсоне ки мисол мехоҳем ба пересечени граница ина марамат ба шумо тавсия метавонем компания Якаи Парвиза. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Исор, дар шарораи автобусда. 6 сотиқ замин масоат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки хона проекти дуошона аст. метавонем ки дуи мошинаша бардорем. хона ранги коттеҷ дӯстони азиз. хона дуошона аст. проект дошона, мақсад ки ранги коттеҷ, гидаш полни худ маҳкам. хоб баня кухни мегӯяд дар дуруша дӯстони азиз. хонаҳо мақсад ки бисёр корош кардагӣ аст. шкатори монтаж дар трезамаш корош, хай ягон корош мондагӣ ҳаст. яъне ки кавта дига бо ремонт мекунем. обшин бо маълумоти пураша мегирем. гирди хона полни худ маҳкам, об судаста дӯстони азиз. дарахтони мевадиҳанда мегӯяд дорад ва дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 330,000 сомон ки боз мегӯяд муомилаи хуб дорад. ҳамин
фақат суръатҳои беруша дошта, суръати дуруша надорад. Агар шумо каланка дар харидор бошем, бо метавонам ки суръати дуруша рӯй кунам. Гирди хона маҳкам аст. Дар ҳафтаи мебаъдианда давруза сумдагӣ хона проектҳои нав ва проекти дошунасозӣ, яъне ки коттеҷ аст. нархи хона 30 мега бо муомила мегад мешавад. ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. хоб марҳамат, шахсоне ки мехаред занг занед, маълумотои пурра аниқша бо гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Шатар, яъне Лагмони 2, яъне ки каничкаи Тангенои 7. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шатар, Лагмони 2, каничкаи Тангенои 7. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аз сунат гирдаш пол ниход маҳкам астай, об свед астай. ҳозир дар пушти хона мегад бо канали об ҳастай. документош мегад 100%, хона мегад беремонт нази нашуд, об сведш мегад ягон проблема надорад. хоб аз хона мегад то асад ки аз бозори Калон мегад то хона тақрибан мегад 2 ё 3 4 амихел то 5 километр ай. амихел дуруш сунат, яъне ки наздик ай. ай бозори Калон то хонара 2 ё ки 3 амихел километр ай. гирди ванаи хонаҳода одамо зиндагӣ доранд сунат азиз. пеш хона мегад канали об ҳаст ва хона коробка аст, калидор ошхона бания ҳамаш дар дуруша. проекти хуб кашидаган, болоша маҳкам аст, фақат камтар ранг буруш каторам хи колош мундага дига ҳамаш кардага бо ҷои мошумо навесам хи кардага. хона мегад асрошона фурӯхта мешавад бо нархи 165,000 сомон ки боз мегад муомила мешавад. 165 та бо мегад муомила мешавад. якумаш рақамои мегафон дасти ахираш 32 кор мекунад. дуюмаш рақамои вавидон ахираш 29, инашда WhatsApp доранд. барои ҳама шахсоне ки мехарен ягон савол дошта бошен оиди ҳамин хона фаҳмидам, шумо занг занед ба шумо фаҳмода битед. главни обуш проблема нест, қати свет ҳастай, гидаш маҳкам. барои ҳама занг занед. одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорен, ягон замин, квартира, мошин, ягон техника, ягон компания барои реклама кардам, барои ҳама дар рақамои боло буда 20 дар рӯй кунед, мо реклама мекунем. дӯстони азиз, лайкотона дарек надоред занед, навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Восед дар деҳаи Ибратда. 3.5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона фундамент рехта, фундаментош баланд аст, гирдиванаш одамо зиндагӣ доранд, лаби роҳ дай об свед мега дорад. хоб дастрошина мегад фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 60,000 сомонӣ ки боз мегад муомила мекунем сирочинай. ноҳияи Восед деҳаи Ибрат суни азиз. 3.5 сотиқ замин астай, 4 дар хона фундаментои баланд рехтагӣ аст, метавонӣ ки хонара бардорӣ. об свет астай, набу сими света мегад пеш хона, об шумо лаби роҳ дай. нархш мега 60 бо муомила мешавад. хоб рақамои мегафон дасти ахираш 30 кор мекунад суни азиз ва рақамои расти ахираш 10, инаш да WhatsApp доранд. ин аз замини арзон аз ноҳияи Восед деҳаи Ибрат. марҳамат, шахсоне ки мехарем сирочина занг занем ба мақсад ки маълумот гирем. бо ягон сом муомила мешавад, марҳамат, занг занем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аймаско ба Тоҷикистон бо раво кунанд, намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем компания Акаи Нозима. ин ака уже чанд сол астае ки дар ҳамин кор, дар ҳамин грузоперевозки, яъне ки ба Тоҷикистон бо мебаранд. бори шуморо аз территория дӯстони азиз метро Кател, яъне ки аймаско мегирам ба самти Регар, Шаҳри Нав, Ҳисор, Душанбе, Файзобод, Рудакӣ, Ваҳдат, Бохтар, Калхозобод, Хумсангир, Кӯлоб, Московский, Ҳамадонӣ ва дӯстони азиз обшин ҳама ҷо бурда мерасонад. ғайраи 5 мисол ҳамин тарафҳои Ленинобод мегӯяд, дигар ҷо ҳамин камаз бор мебарад. хоб дӯстони азиз, таҷрибаи корӣ доранд. агар шумо ягон хоҳед ягон бор равон кардан, рақамошон ҳар сеш кор мекунанд. рақамои Тоҷикистон дотага, рақамои Россия, WhatsApp ҳам доранд. хоб агар кадоме ки мисол ай 100 кило бор зиёд дорад, яъне ки боршо омада аяму ҷошон омада худашон мегиранд. агар кадоме ки мисол кам дорад, яъне ки худшон мебаранд, мақсад ки аяму метро Каталин ки ҷода месупоранд, онҷа ҷошон дар онҷа будаем. агар кадоме ки бо бор дорад бисёртарак, маъне ки скидка мешавад, яъне ки бортон агар бисёртарак бошад, мақсад айрӯи килош скидка мекунам. ина компания Акаи Нозим дӯстони азиз грузоперевоз ки метавонед ки ҳам якада бортона роҳӣ кунед, ба шумо ҳамин якара тавсия метиҳем, марҳамат, тамос гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Зарафшон, болои тарафи ҳавлиҳо дӯстон азиз мешавад, рӯпарӯи бозорчаи Зарафшон дорад. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 хона кардагӣ аст, ки об свет дӯстони азиз дорад.
хоб ремонтша миёна аст. Нархи хона мегӯяд 185,000 сомонӣ. ду хона кардагӣ 5 сотиқ замин сунад обсвет мегӯяд дора рӯи парои бузургчаи зарафшон сунад, яъне ки 2 километр боло тарафи ҳавлиҳо мешавад. хоб нарх 185 та боз муомила мешавад. на рақамошон аст мегафон. шахсоне ки мехарем марама занг занем маълумотша гирем. одамое ки дар ҳамин навори мо агар наёфтем хонаи маъқул ё ки замин квартира дар комментар нависем, мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо пешкаш мекунем. агар одамое ки мисол хонаи фурӯш дорен, хона ки реклама мондан, дар рақамҳои боло буда 20 WhatsApp имо телеканалро икнемо реклама мекунем. лайк аз ин навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстони нашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони дар тарафҳои Чорякорён пушти пост гуфтага аст. 500 метр мега боло шаҳри Душанбе дӯстони азиз дар Чорякорён пушти пост 500 метр усул. дӯстони азиз 3.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст. дӯстони 2 хонаш мегӯяд 4/3 аст. якта калидори 3 бади дорад. дӯстони азиз боз ҳаммом ва ҳоҷатхона кухни аделни хонаҳо ремонт кардагӣ аст. медорем фақат зиндагӣ мекунем. нархи хонаро мегӯяд 280,000 сомон мегӯем. бо муомилаи хубам мегӯяд мекунем ва айни ҳол дӯстони азиз рақамошон мегафон аст. кадоме ки мегӯяд мехара омада мегӯяд аз пешбина маҳқулшид муомила мешавад. шаҳри Душанбе дар Чорякорон пушти пост баъди пост 500 метр мегӯяд. ҳамин хел маълумот навистиам. обшим як се дар хонаи баракои хеле калонае хона ремонт кардагӣ аст. марамат рақамошонда занг занем маълумотша гирем. боз ҳам мегӯям одамое ки дар навор наёфтем хонаи маҳқулӣ дар комментара нависед. мо хонаҳо гуфтагии шуморо пешкаш мекунем. шумо ҳам яълайкира дӯстон азиз занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон дар ҷамоати деҳоти ҳилолӣ деҳаи меҳнат, яъне ки Раисвет 150 метр мегӯяд дар он аз роҳи Калон. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об свет ҳаст. гирдаш маҳкам. дӯстони азиз хонаҳо ремонт кардагӣ аст. бо тамоми шароитҳои зиндагӣ аст. дегдонхона дӯстони азиз дорад, бания дорад, кухни колодес кардагӣ аст. 3 дар дигар хона боз инчунин холодильник, кондитсионер, страли мақсад пӯшокшӯӣ, об свет, доимӣ мактаб, садиқ, масҷид, балниса ҳамаш наздик аст. хона мегӯяд дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. нархи ҳамин хона 220 бо муомила мешавад. ин рақамҳои соҳибшон аст дар пони видео ахираш 1228. шахсоне ки мехарем занг занем маълумоти аниқ ва пурраша аз соҳибашон гирем. фақат одамони канг карда мега беҳуда мегӯяд нораҳат накунанд. алишне тоқа суми холияи марама занг занем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвон кӯчаи Гравзавод. духонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад 40 квадрати метр. бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни, термис ва ремонтчаам соз аст. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвон кӯчаи Гравзавод азиз инам хеле. нархи квартира мегӯяд 295,000 сомон аст. боз мегӯяд муомила савдо мегӯяд дар назди квартира мешавад. 295 та савдош мегӯяд дар назди квартира. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшуни ахираш 44. шахсоне ки мехарем марама занг занем маълумоти пурра аниқша гирем. ҳамин хел квартираи фурӯшӣ дошта бошед. агар хона, замин, квартира, мошин, марамат хоҳем реклама кардам, дар рақамҳои боло будаи на 20 WhatsApp, имо, Telegram роҳ кунем ва реклама мекунем. лайк аз ин навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Ҳисордар дар ҷамоати деҳоти Бустон. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки об свет ҳаст. дӯстони азиз ҳогидаш полни худ маҳкам аст. об свет аст. бе проблема мегӯяд дӯстон ошхона, бания, кухни ва ҳамсояи хуб ва инчунин мақсад ки документош мегӯяд ҳаст. хоб нархи хона мегӯяд 235,000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мешавад. нархи ҳамин хона 235 та бо муомила мешавад. агар ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, дар рақамҳои поёмда занг занем маълумоти пурраша фаҳмода метиҳам. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар Сисолагӣ ҷамоати Сисолагӣ. ноҳияи Фархор дар ҷамоати Сисолагӣ.
9 сотиқ замин масоат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухне, чойлуби ангур, гирдаш маҳкам, якчанд дарахтон ва хонаҳо ҳамаш нав. хона мегӯяд дастурошона мегӯяд мефурӯшем бо нархи 220,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. дар комментария бисёр одамо хоҳиш карданд ки аз ноҳияи фарход монем хона ина бари шумо аз ноҳияи фарход сунази дар ҷамоати 30-солагӣ. خب این رقم مگافون حسابی شو خونه با همه شرایط‌های زندگی شده است با جای خونه‌کنی هم دارد. خیلی بسیار دیگه خونه قطعی کلی روشخانه بانیا آغل پاغل همه چی دارد. میتونی مداری فقط زندگی میکنید سوناد رقمشو مگافون نشد سومشو میگه باز معامله و سوداء مرامت زنگ زنید. میگذاریم با 11 کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی هست دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه در نویای سینو کوچه نوبهار 2 پیشی заправкаи тоҷирон доми 13 ушона. як хонага квартира ҳаст дӯстон аст ки хоне ки духонага кненагар мешавад дар дуюм ушона қарор дорад доми 13 ушона аст 45 квадрати метр. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухна дорад. дӯстон аст як хонагара айни ҳол мегӯяд духонага мегӯяд кардагия яъне ки ҳамин хел маълумот нависад навман хондум ремонтуш беҳтарин замонавӣ аст бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва доми 13 ушона дар дуюмаш қарор дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дастуротшона мегӯяд фурӯшия нархша мегӯяд 430,000 сомон гуфтааст боз мегӯяд муомила мекунем. боз адресша мегӯям шаҳри душанбе ноҳияи сино кӯчаи навбаҳор 2 пеши заправкаи тоҷирон сун азиз. ҳай доми 13 ушона мегӯяд мақсад ки дар дуюм ушона қарор дорад як хонага духонага мегӯяд ҳамин хел кардагӣ. ин рақамошон аст ахира 6160 ягон маълумоти дига агар хоҳем фаҳмидам шумо занг занед фақат лайк казанед аввал то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухтар шаҳри қурғон тепатун аст пеши бозори ҳоҷи шарифда пеши мақсади садиқи русӣ. духонага квартира дӯстон азиз дар якум ошона қарор дорад 52 квадрати метр. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис домои советска дӯстон азиз дар якумаш қарор дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. кондитсионер дорад термис дӯстон азиз мақсад халадильник диван ва дигар қолину пардаҳои палисосу мошинкаву намхе чизо қатиш меистад. наздики бозори ҳоҷи шариф пеши садиқи русӣ мактаб ҳама чи аст. хона мегӯяд мақсад ки дорои таъмир аст дӯстон азиз яъне ки ремонт аст. нархи квартира 365,000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомилаи хуби хуб мекунем. нархи ҳамин квартира 365,000 сомон аст боз мегӯяд муомила мешавад танҳо суми холӣ. ин рақамҳои ҳисобӣ шуда аст вавилон шахсоне ки мехарем барома занг занед маълумотша гирем. одамое ки дорем ягон хона замин хоҳем ки реклама кунад рӯйка реклама мекунем. ин буд аввори музаҳимо то видеои оянда.